дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ширкат оид ба захираҳои тибет эверести чин барои рушди саноат дар тоҷикистон беш аз $400 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ менамояд. ҳамкорӣ байни агентии хизмати давлатии тоҷикистон ва академияи идоракунии давлатии қазоқистон рушд меёбад. беҳтарин кормандии иттиҳодияи давлатҳои мустақил 2023 дар ҷаласаи кори вазъи киштукории баҳорӣ баррасӣ гардид. 100 ҷавони фаъол бо стипендияи раиси шаҳри хуҷанд сарфароз гардонида шуд. тоҷикистон ва чин ҳамкориро дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла сармоягузорӣ ва саноат тавсея мебахшанд. дар ин хусус амид ховар бо иснод ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад. тибқи ин санад ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкат оид ба сахираҳои тибет эверест барои рушди саноат аз ҷумла вусъати ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва ғанӣ гардонидан, сохтмони комбинати нави маъданҳои кӯҳӣ, сохтмони навбати дуюми хатти истеҳсолии заводи сурб барои истеҳсоли сурби электролитӣ дар тоҷикистон беш аз $400 миллион амрикоӣ сармоягузорӣ менамояд. дар қазоқистон дар ҳоҷии конференсияи байналмилалӣ дар мавзӯи меритократия, поквиҷдонӣ, инноватсия вохӯрии муовини директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон Дилноза Аҳмадзода бо ректори академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Қазоқистон Абил Эрлан доир гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар вохӯрии ҷонибҳо оид ба рушди ҳамкории байналмилалӣ ва табодули таҷриба дар самти хизмати давлатӣ ва қадамҳои минбаъдаи тақвияти фаъолияти кори хоса анҷом доданд. инчунин ҷонибҳо тақвияти фаъолиятро дар самти рақамикунонии соҳаи хизмати давлатӣ ва таъмини таҳсили хизматчиёни давлатӣ дар оянда низ муҳим арзёбӣ намуданд. дар ҷумҳурии тоҷикистон хонандагони синфҳои якум аллакай охири ҳамин ҳафта яъне санаи 25 майи соли равон хонишро ба итмом расонида ба таътили тобистона мебароянд. дигарон каме бештар таҳсил мекунанд. тавре аз вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба Азия Плюс хабар доданд, хонандагони синфҳои дуюм то 11 то санаи 1 июн таҳсил мекунанд ва баъдан ба таътили тобистона мебароянд. ба таъкиди масъулини вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон яке аз нуктаҳои муҳими раванди таълим аттестатсияи хонандагон мебошад, яъне санҷиш барои аз синф ба синфи дигар гузаштан. муҳлати аттестатсия барои хонандагони синфҳои 4, 8 ва 10 шакли рӯзонаи муассисаҳои таълимӣ аз 3 то 10 июн муқаррар шудааст. хатмкунандагони синфҳои 9 бошанд аз 3 то 15 июн аз аттестатсия мегузаранд. хатмкунандагони синфҳои 11 аз 3 то 20 июн санҷиш месупоранд. дар вазорати маориф ва илм гуфтанд, ки имсол ҳам мисли солҳои пештар маросими занги охир дар мактабҳои тоҷикистон баргузор намегардад. лейтенанти калони милитсия, муҳандис, иқтисодчӣ, шӯъбаи молиявии академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон Самараддин Сайфиддинзода беҳтарин корманди иттиҳодияи давлатҳои мустақил 2023 дониста шуда, бо диплом, нишони сарисиннагӣ ва шаҳодатномаи озмун сарфароз гардонида шуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. озмуни мазкур бо ибтикори вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Қазоқистон дар ҳамбастагӣ бо Ассосатсияи ҳаракати умумии халқии Бобек ҷиҳати муайян намудани беҳтарин корманд байни давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таҳти раёсати раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва бо иштироки муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода ҷаласаи корӣ баргузор гардид. дар ҷаласа асосан масъалаҳои марбут ба соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла киштукории баҳорӣ, риояи структураи кишти зироатҳо, иҷрои нақшаҳои пешбинишуда мавриди баррасӣ қарор дода шуд. раиси вилояти Суғд дар охоз таъкид намуд, ки кишоварзони вилоят ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззими миллат рушди соҳаро таъмин намуда барои истифодаи самаронаки замин ва афзун намудани дастовардҳо аз имкониятҳо истифода менамоянд. зимнан таъкид гардид, ки ҳамасола дар вилоят барои рушди соҳаи кишоварзӣ баланд бардоштани боздеҳи замин ва ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои мушаххас андешида шуда, дар ин замина навоҳии кишоварзӣ ҳамаҷиҳата дастгирӣ ва барои таъмини саривақтии кишоварзон бо оби полизӣ ба хоҷагиҳои
обрасон маблағҳои муайян ҷудо ва равона карда мешавад. муовини сарвазири кишвар Сулаймон Зиёзода зимни баромади худ таъкид намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорои имкониятҳои васеъ буда ҷиҳати таъмини амнияти озуқавории мамлакат бояд кишоварзон дар минтақаҳо аз тарафи мақомоти маҳаллӣ ҳамаҷиҳата дастгирӣ ёбанд. ба масъулин барои вусъатёбии киштукори баҳорӣ, таъмини нақшаи кишт, обёрии саривақтии заминҳо, мубориза бо ҳашароти зараррасон, зиёд намудани истеҳсоли гӯшти парранда ва тухм, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида, гирифтани 2-3 ҳосил, таъмини рушди соҳаи чорводорӣ супоришҳо дода шуд. дар шаҳри Хуҷанд бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти шаҳр маросими супоридани стипендияҳои раиси шаҳри Хуҷанд ба 100 нафар хонандаву донишҷӯи муассисаҳои таълимӣ ва варзишгарон баргузор гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. изҳори умедворӣ карда шуд ки дар қатори мардуми сарбаланд ва ватандӯсти мамлакат ҷавонони мо низ чун фарзандони асили миллат ватани худро ба дараҷаи давлати пешрафта ва дорои мардуми босаодат мерасонанд. аз ҷавонону наврасон хоҳиш карда шуд ба омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар машғул шуда таърихи халқи худро аз бар намоянд, ватанро аз ҷон дӯсттар дошта арзишу суннатҳои милливу фарҳангиро эҳтиром кунанд ва ба боварию эътимоди сарвари давлатамон ҳамеша сазовор бошанд. дар охир ба гирандагони стипендияи раиси шаҳри Хуҷанд аз ҷониби роҳбарияти шаҳр гувоҳнома ва маблағи пулӣ тақдим карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.